ҳамдорёни азиз 3 июли соли 2024 мебошад. Ман ҳавли дарахтро об дусудем, аз он ҷумла ман ҳамин ангури шоҳонаро ва ҳангоми об додан ман аз ҳамин истифода мебарам. аз гуминови паста. ин сиб сиёҳ ҳаст. хеле истифода мебарам обро ки мондам. ман камтарак инро об андохтагӣ ҳастам. ин худаш паста ҳаст. об андозед агар ҳамхел сиб сиёҳ карда метавад обатона. ва акнун ин дарахти мо витаминҳои бениҳоят мехӯраду ангурҳояшро баъд аз 1 моҳ ба шумо нишон медиҳам ки ҳамин гуминови паста ба мо чӣ хизмат кард. боз об рехта мемонам ки хушк нашавад. ин дарунаш паста. ин дарунаш ман нишон диҳам ба шумо гуминови паста. пасташ қулух. ана ин даст одам чиркин намешавад. тез об дошт шуда агар меравад. мана тоза шуд. мана ин гуминови паста. об рехта мемонем ки сахти бад нашавад. ва манам хел бо об метиҳем. мана бо як бор дигар резам бинед чӣ хел сиёҳ мекунад обро. дидед инро агар ҳами 1 сатили ҳамин дар 1 гектар пахта ба ҳазур мерасад. пахтаи шуморо чунон зур мекунад ки вондан гиред. на танҳо пахта, ин барои ҳама чӣ мешавад. шолида мешавад, пахтада мешавад. тамоми растанӣ, помидорда, занҷабилда, картошкада, ангурда, тамоми растанӣ без савол. тамоми растании зиндада ин як ҷони зинда. манам дорёни азиз, ин буд гуминови паста. гуминови паста ин истеҳсоли ватанӣ аст. истеҳсоли корхонаи азот аст. шаҳри Сарбанд. ин як сатилаш 80 сом бошад, 85 сом бошад. дар соли оянда ман баъд ба фурӯш мебурам аз баҳор. ҳозир дар бозори колхози Россия дар даруни бозор ҳаст. ин барои 1 тонна об. ин бениҳоят чизи муфид. гуминови паста заминро бой мекунад. ин химия не, ин органикӣ. ин бениҳоят чизи беҳтарин. ҳамин мехоҳад ки ҳамин рехта шинеда заминро сиёҳ карда. ин передоза намешавад, яъне ки аз ҳад зиёд намешавад. бо даст шафтолу мемонем. ана шафтолуҳои мо ки баста хоб аст. аз ин гуминови кислота ҳозир метиҳем. ин шафтолуҳоро нишон додагӣ будам ба шумо. хаякон ҳозир гарми бад аст. бечоро аз об кашида истодан. ман об додам. моз кун ҳозир бо гуминови кислота мерезам ба ин. ҳамдорон азиз, аз ин харидорӣ карда истифода баред. бениҳоят чизи нағз ва арзон аст. хеле хориҷияш мумкин 300-400 сум бошад. ин 12.5 кило 80 сомонӣ беҳтарин чиз аст. дар паноҳи худо бошад.